боҷ барои дарёфти шаҳрвандии Федератсияи Русия қимат мешавад. Ҳамаи ҳамин чизора мо хуб шикри худо омӯхтем аллакай. Хона бирам депорт мешавам. Вероятности депорт шудан ҳастай. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод ҳастем. Бо диққат тамошо кунед информатсияи нав ва ҳатман дар видео лайк гузориро фаромӯш накунед. Нафарҳое ки мехоҳед بدونین از روسیه دپارتاسیا دارین یا که ندارین نمره واتساپ میبرد بنویسونین و پاسپورتتون را پروریکا میکنند. باج برای دریافت شهروندی فدراسیای روسیه قیمت میشود. یعنی برای گرفتن پاسپورت روسیایی در فدراسیای روسیه در عین حجت‌گذاری ها چقدر که میدونید باج دولتی پرداخت کرده میشود و آن همین باج قیمت میشود. باج برای دریافت شهروندی روسیه تا 50,000 روبل زیاد می شود. думаи давлатии Русия тағйирот ба қонунеро қабул кардааст, ки маблағи боҷҳои давлатӣ барои як қатор хадамот, аз ҷумла дарёфти шаҳрвандони ин кишварро ба таври назаррас боло мебарад. ҳамин тариқ тибқи тағйирот боҷ барои дарёфти шаҳрвандии Русия инчунин хориҷ шудан аз он қариб 12 баробар аз 4,000 то 50,000 рубл боло бурда мешавад. ҳамчунин арзиши анҷоми расмияти ҳуҷҷатҳои иҷозаи зист 5 баробар, яъне аз 6,000 то 30,000 рубл зиёд мешавад. боҷ барои додани иҷозатномаи зисти муваққатӣ қариб 8 баробар, аз 2,000 рубл то 16,000 рубл боло бурда мешавад. яъне ки касое ки шаҳрвандии Федератсияи Русияро гирифтанӣ мешаванд, аз инҷа пас то 50,000 рубл боҷи давлатӣ меспоранд. ва касое ки виднажительство ё ки РВП дастрас карданӣ мешаванд, шуморо ҳам низ ба ҷои 2,000-5,000 рубл аз инҷа пас то 16,000 рубл боҷи давлатӣ пардохт мекунанд ва баъдан ҳуҷҷатҳои шуморо қабул мекунанд барои гирифтани ин ҳуҷҷатҳо. ин чиза аллакай думаи давлатии Федератсияи Русия тағйироту иловаҳоша ворид кардагӣ ҳаст ва таҳти амал қарор гирифтагиаст. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. бо диққат тамошо кунед. як нафар нависондаед: салому алайкум ака, номери ватсап. савол дошта бошед дар ҳаминҷа бинависон бародари азиз. баҳром нависондаед: салом акаи сорбон, гуфтем барои ҳаҷ равон кардан мо ширкат кушодастем. ҳамин чӣ шид? хушбахтона инак рафтани ҳаҷи умрарам боз ҳар шидагиаст ва нафарое ки дар ин масъала шумо мехоҳед мақсад через мо сафар кунем ё ки мо ҳамин чиза ташкил бикунем, фикротона дар комментария бинависонед. мақсади гап ин кори якрӯзаву дурӯза нестае ки мо як видео кунем, номер бимонему, шумо бихезем бирен. ин ҳазор як нозукиҳо дорад. мақсад гостиницаву хурдухӯрока дигар визаву билет, ҳамаи ҳамин чизора мо хуб шикри худо омӯхтем аллакай, аз худ кардем ва медонем чӣ хел кира дар куҷо ҷо кунем, чӣ хел визара дастрас кунем. ҳамаи чиша омӯхтагӣ ҳастем, ҳамаи чиша шикри худо аз уҳдаш мебурем, вале ҳозираш дар интизор ҳастем ки ҳамин вақт соаташ бираса, баъдан баҳри мардум пешкаш кунем. ва шуморо дар ин масъала як фикротона бигем, боз мумкин будам мотиватсия шава ва ҳамин кора тезтар кунем. як нафар нависондаи: салому алайкум акаи сорбон, ман депортатсия, ман кушода шудагӣ паспорт печати депорт задагӣ мешава билет гирам. депортатсия кушода шудагӣ боша агар ин ягон мушкилӣ намешавад. насиба нависондаи: салому алайкум акаи сорбон, моҳо занода нестай ягон кор. рости гап барои кор таъмин кунем мо надорем ягон адресе ки барои шумо тавсия бидем. салимов нависондаи: ака ман 7 мошид бе документ кор мекунам дар Россия. хона бирам депорт мешавам. вероятности депорт шудан ҳастай вақте аз Россия баромадам. як нафари дигар нависондаи: салому алайкум бародар сорбон, реестра аз куҷо фаҳмем ки ҳуйшида ё ин ки не? бо тариқи сайти шуғли аҳолӣ равон мешавад. мақсад дар оҷа спискаш ҳастай, номта дида метавонӣ ҳаста ё ин ки не. ва шумо агар натонед ин чиза морам проверка карда метавонед. мансур нависондаи: додар аҳамият наде, касе да маъқул нест тамошо накунад. бале мо аҳамият наметем. мо умуман ҳамон нафарҳоро одамам ҳисоб намекунем. баҳри шумо вани нафарҳои бофаҳму боақл кӯшиш мекунем ки видеоро аз сари вақт пешкаш кунем. некрӯз нависондаи: салому алайкум ака, ман моҳи ноябр патенти нав споридам. аз ҳисоби реестр моҳи декабр
15 число ма Тоҷикистон омадам. Бояд равам Россия. Патент сари нав карда метавонам ё ин ки не. Агар ҳамун патенте анулировать нашида боша ва ҳозир рестрат кушода шудагӣ боша ва барои обратно, бале метавонӣ ки боз патент бисполӣ. Як нафари дигар нависондай: салому алейкум ака. Ҳамин залатая амнистия мешаванд меган. 9 сентябрда ростай? Як ҷавоб медодем. Маҳбусон озод мешуда бошанд. Рости гап дар ин масъала ягон информатсия нест ва морам аз пеши хидмон ҳеҷ чиз гуфта наметавонем. Информатсия чӣ насиб пешкаш мекунем. Як нафари дигар нависондай: аблава адо шуд? ҷавоб шуд те. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ, бале, ба анҷом расидагӣ ҳастад. тамошобинони азиз ва гиромиқадр, навори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. саволотон бошад дар комментария бинависонед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Render Force